Мо агар ба шарте ки барои шавҳарҳомон лабҳомона ғавз кунем, ё ин ки биниҳомона майда кунем, ё нависондааст ки дандонҳомона майда кунем. Хай, инҷода чанд чизҳо омадагӣ, ана оё ҳаминҳоро мақсад шариат рухсат метаҳад ё наметаҳад? Хоҳаро ва бародарои азиз, як оят дорем дар сураи Нисо, ояти 119. Аллоҳи меҳрубон чӣ мегӯяд? Мегӯяд: валаамураннаҳум фала юғаййирунна халқаллоҳи. Ояти 119. Аллоҳи меҳрубон чӣ мегӯяд? Мегӯяд, вақте ки мо шайтона, мегӯяд, аз мақому манзалате ки дошт, вақте пешаш кардем барои хотири фарзанди одам, мегӯяд, ҳамча қасам ёд кард ки ман дар хилқати ту, э Парвардигор, ман дар офариниши ту тағйирот медорам. Яъне ин қасами шайтон буд ки пеши Худованд, барое ки, яъне, ин кор ки Аллоҳро дар ғазаб меорад, гуфт: анамин инсонҳоеро ки чӣ гуна офаридӣ, ман дар ҳаминҳо тағйирот дохил мекунам. Тағйироташ хулас ҳамин. Оли шумо бинен, як наққо, як рассом, бигем, як расма бикашад, ё ин ки агар як инамин пиёласоз як пиёла бисозад, ё як, бигем, ҳамин нақши хонаро як кас дуруст кунад, агар ҳамонро бугӯй ки не, маъқул не, мақсад ҳамин расми кашидагӣ хуб не, медонед, чӣ қадар хафа мешавад, чӣ қадар малол мешавад? Ака, шумо фикр кунед ки як Аллоҳе ки чӣ қадар инсона зебо офаридааст. Шайх Саъдӣ мегӯяд: диҳад нутфаро сурате чун парӣ, кӣ кардааст бар об чунин суратгарӣ? Вақте аз як нутфа, мега, ин қад суратҳои зебо офарид, кӣ метавонад ки аз об ин хел суратҳоро бисозад? Албатта, ба ҷуз Аллоҳ ҳеҷ кас наметавонад. Ака, бибинем, бародарои азиз, ки ё хоҳарои бисёр меҳрубон, ки шумо вақте мерен, лабҳотона ғавс мекунед, ба гуфти худтон, вақте мерен, дар чашмҳотон ҳар гуна, мисол, ҳамун чӣ бошад, клеёнка бошад, вай чӣ бошад, ранг бошад, вақте дар чашмо мемонед, ё мисол дар болоҳои чашм мебинӣ, бо мисолам хел миҷаҳои бисёр баланд баланд мегузоранд. Имрӯз дар ҳамин шаҳрҳо мебинем ё дар ҳамин интернетҳо мебинем ва дигар тағйирот. Агар тағйирот ки шавад, ин, хоҳари азиз, ғазаби Худо аст. Ин гӯё ки эрод гирифтане ки, яъне, як Аллоҳ бо ҳамин қадар тавоноиш, наъузубиллоҳ, яъне сурати хуб дар инсон сохта натонист. Ҳолон ки Аллоҳ дар Қуръон чӣ мегӯяд? Лақад халақна линсана фи аҳсани тақвим. Зеботарини махлуқи ман ин инсонай. Барои ҳамин, хоҳарои азиз, чизеро Аллоҳ гуфтааст, ба Худо қасам, ҳамаш ба фоидаи шумо. Касое кардан, ҳамонҳоро бирем бипурсед, шояд ҳамонҳо бигӯянд: бачам, накунед шумо, ки мо азобша кашидем, мо азиятша кашидем. Ва дигар ин ки пайғамбар мегӯяд: инна либаданика алайка ҳақ. Ин баданҳо боломон ҳақ дорад. Ҳақ надорем ки мо ёро пора кунем, пешҳои бармона баланд кунем. Хоб, аз инҳо да агар шумо хоҳед ки дар пеши шавҳарҳотон маҳбубият пайдо кунед, бовар кунед, шумо агар мардактона ҳурмат кунед, агар мардактона дӯст бидоред, агар ҳар фармудаҳоша иҷро кунед, дар ҳаққи мардак ҳеҷ вақт хиёнат накунед, дар молш хиёнат накунед, Дар авлоду аҷдодаш хиёнат накунед. Ин агар инҳоро шумо анҷом тиҳен, ман фикрам ҳамине, манам мардакум, манам фикрам ҳамине, ки агар ҳамун зан, яъне зебо ҳам ки набошад, бадрӯ ҳам ки бошад, дар дили ман як муҳаббати хоси хиша дорад. Ба хотири анами хизматош, ба хотири ҳамин меҳнатош. Барои ҳамин хоҳарои азиз, ин кор дуруст нест. Агар ба шарти як чиз зиёдатӣ, мисол дар ҳамин ҳаст занҳое ки мегӯянд ранги мардҳо буруд меброрем ё пашмҳои дар болоҳои мисол рухсоромонай, инҳо чизҳои зиёдатиан, инро бигирем. Ин чӣ боке надорад, ин тағйирот намешавад, ин дигаргунӣ намешавад. Ё ягон холе ҳаст калоне ки ӯро буридан дар кор, ҳеҷ боке надорад. Ё чилике ҳаст, мардум 6 чилик дорад, ҳамун шашумша агар бигирад, имрӯз тиб агар ҳамонро аз ӯдаш барояд, ҳеҷ боке надорад. Инҳо тағйирот нестанд, лекин тағйирот даровардан ба мувофиқи ояти Қуръон, хоҳарои азиз, ин кор кори